донишкадаи кӯҳии металлургии Тоҷикистон яке аз муассисаҳои олии техникӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, дар заминаи коллеҷи кӯҳии металлургӣ соли 2006 ташкил ёфтааст, ки дар Осиёи Миёна ягона мебошад. донишкадаи кӯҳии металлургии Тоҷикистон дар шаҳри Бустон дорои 4 факулта аст, аз ҷумла корҳои кӯҳӣ, металлургия, электромеханика ва иқтисодиёти саноатӣ иборат мебошад. Айни ҳол дар факултет зиёда аз 1040 нафар донишҷӯ аз рӯи барномаи бакалавриат, магистратура, аспирантура ва докторантура таҳсил менамоянд. дар донишкадаи кӯҳии металлургии Тоҷикистон зиёда аз 200 нафар айни замон донишҷӯ духтарон таҳсил мекунанд ва фарогирии донишҷӯ духтарон ба ҳама шаҳру ноҳияҳои вилояти Сух, аз он ҷумла аз вилоятҳои Бадахшон ва Хатлон низ донишҷӯ духтарон таҳсил мекунанд. донишҷӯ духтароне ки аз шаҳру ноҳияҳои дур ҳастанд ва аз ҷиҳати ҷои истиқомат танқисӣ мекашанд, дар ҳудуди донишкада дар назди бинои асосии таълимӣ хобгоҳи махсус барои донишҷӯ духтарон омода гардидааст, ки онҳо метавонанд дар ин ҷо истиқомат карда бошанд. Тоҷикистон яке аз кишварҳое ки аз захираҳои канданиҳои фоиданок хеле бой аст ва ҷомеаи мо хуб мешуд ки инро бештар дарк кунанд ва ҷавондухтаронро низ барои таҳсил ба самти ихтисосҳои муҳандисӣ, махсусан коркарда истихроҷи канданиҳои фоиданок ҷалб карда бошанд. солҳои пеш дар донишкада танҳо писарҳо таҳсил мекарданд. бо мурири замон дохилшавии донишҷӯ духтарон низ ба ин донишкада зиёд шуда, имрӯз шумораашон зиёда аз 200 нафар мебошад. Озода Мадаюбова донишҷӯи курси чоруми ихтисоси ҳифзи муҳити зист мебошад. ӯ аз ноҳияи дурдасти Ашт ба ин донишгоҳ дохил шуда, то инҷониб таҳсили худро фаъолона идома дода истодааст. умуман аз касби интихоб кардаам пушаймон нестам, мегӯяд Озода, ва шавқу завқ оиди корҳои лабораторӣ дорам. ҳарчанд муҳандисӣ касби вазнину мардона аст, вале ҳастанд ихтисосҳое ки танҳо занон метавонанд кор ва фаъолият баранд, аз ҷумла озмоишгоҳҳо ва фабрикаҳои ғанигардонии маъдан аз рӯи таҷриба кор мекунанд. ман дар оянда ҳамчун як инженер, яки ҳамчун як муҳандис гуфта метавонам, ки ба давлати худ содиқона хизмат намуда баҳри пешрафт ва пешбурди ҷомеаи худ хизмат намоям. худ мехоҳам дар оянда ҳамчун як дар корхонаҳое ки ё ин ки дар корхонаи саноатӣ ва ё ин ки дар ҳифзи муҳити зисти ноҳия ё ин ки шаҳре ки худ хизмат кунам. мо дар лаборатория аслан он дар вақтҳое ки дарсҳои лабораторӣ мешавад, мо мерем, дидорбинӣ мекунем, инчунин таҳлилҳо мегузаронем. ҳамаи фанҳо ба худ як ривие дорад. мисол мо дар асосҳои микробиология бошад, мо ягон микробҳоро аз назар мегузарем. мисол сангшиносӣ бошад, сангҳоро таҳлил мекунем, дар он чӣ қадар дар таркиби он чӣ қадар санг чизҳо ҳаст, ҳамонҳоро таҳлил мекунем. донишҷӯи дигар Фарҳоди Ангубин бо ихтисоси ҳифзи муҳити зист дар курси дуюм таҳсил намуда истодааст. ӯ ба фанни экология шавқу завқ дорад ва аз ҳамин сабаб ин соҳаро интихоб намудааст. таи солҳои охир аз рӯи нишондодҳо тағйирёбии иқлим ва обшавии пиряхҳо ба назар мерасад. аз ҳамин сабаб ӯ мехоҳад ба ҳалшавии ин проблемаҳо саҳми худро гузорад. ҳоло Фарҳоди Ангубин аз интихоби касбаш пушаймон набуда, волидонаш низ ӯро дастгирӣ менамоянд. дар оянда нақша дорад дар соҳаи ҳифзи табиат ва муҳити зист кор ва фаъолият барад. вақте ки инсон барои интихоб кардани ягон касб ба фикр фурӯ меравад, албатта ӯ аввалин дараҷа бозори ҷаҳониро мебинад, ки яъне бозори ҷаҳонӣ ба кадом яъне кадрҳо мутахассисон эҳтиёҷ дорад. ва чхел ки мо медонем, сол аз сол проблемаҳои экологӣ ба монанди гармшавии иқлим, обшавии пиряхҳо ба назар гирифта шудааст ва ман хостам, ки мутахассиси соҳаи экология гардам, то барои рафъ намудани проблемаҳои экологӣ камтар бошад ҳам саҳми худро гузорам. бисёртар барои он ки дар гимит ихтисосҳое ҳаст, ки дар он ҷо масалан бар ихтисос барои писарҳо бисёр мебошад, барои ҳамин дар ин донишкада писарҳо бисёр ҳастанд, аммо боз ихтисосҳое ҳаст, ки ба монанди масалан ҳамин ҳифзи муҳандисии муҳити зист, ки инҳо бисёртар ба духтарҳо мансуб мебошанд. дар гурӯҳи мо 4 нафар духтарҳо ҳастанд, ки онҳо низ мисли ман бисёр донишҷӯи фаъол ҳастанд.
устодони факултет баҳри омодасозии мутахассисони соҳавии раванди таълимро дар алоқамандӣ бо истеҳсолот ба роҳ монда фанҳои тахассусиро аз нигоҳи роҳбарияти корхонаҳои саноатии кишвар ва ҳадафи чоруми стратегии давлат барномаи саноатикунонии босуръати кишвар роҳандозӣ намудаанд.